салом алейкум ҳамдиёрони азиз 20 августи соли 2024 аст. Қарор дорем дар ноҳияи ҷайҳун дар хоҷагии биёгумуси ҷайҳун бародарамон Хоҷаназар. Хоҷаназар ҷон, салом алейкум, хуш омадед ба гурӯҳи мо. Хуш омадед акай Искандар. Салом алейкум подписчикои гурӯҳи Ангур ва Боғ. Шумо гӯед ки чанд сол аст ки ба ҳамин истеҳсоли биёгумус машғул ҳастед? 4 сол аст. Соли 2021 10 квадрат кирмак сар кардем. Худем биёгумус чи аст? Бисёр одам савол метавонанд, чи аст биёгумус? Биёгумус нурӣ аз ҷиҳати экологӣ тозае мебошад ки ба воситаи коркарди кирмҳо дар ҷойҳои махсус тайёр карда мешавад. нишон дода метавонед озӣ? Бале. Кани нишон тед. Дастахон ё бел биёрем. Чира биёр? Онам бел ягонча биёр. Шохина биёр онамҷон. Не, и биёгумус ҳам қадар нурӣ беҳтарин ва тоза аст ки дар даст ҳам намечаспад. Намечаспад. Хай гире. Кирмаша нишон тед. Иҷа ҳозир тайёр шудага, кирм сини поён рафтага. Мана кирм дорад ку? Дорам майда ина нигоҳ кунӣ, тайёр шудага. тайёр шудаги аст. Як ҷои кирм дорашон нишон ёбед. Чуқуртар гиред? Озуқа дошта бошад. Ана, пури кирмай ку? Бале. Ира доред нишон, доред ман. ин моҳира мегирем. ин моҳ мегиред? ҳамин кирмо хӯрда чиро мехӯранд ҳамин кирмо? ҳамин кирмо чия мехӯранд? Ҳама чиз ҳар он чизи табиӣ пусандае ки Пусанда. ба инсон зарар надорад ҳамонро мехӯрад. Пучоқи пусида, пучоқи тарбуз, пучоқи себ. Ҳамин сол тарбузо мо тарбуз додем нахӯрдам. Чи ба? Намедонам, заҳриш бисёр. Ҳатто кирм нахӯрд. Селитраш бисёру, дигар чи бисёр? Намедонам. Асоси чи аст? Ахлоти гов? Асос фарқ надорад. Пори гов, гӯсфанд? Пори гов, гӯспанд, асп, биз, харгӯш. Асоси хӯрокаш пору аст. ғайр аз поруи мурғ ва хук. Хуб. ҳозир ажда ҳамин ду намуди пору қатӣ мо саркор нагирифтем ва ҳозир наметонем. Кирма нишон тед. Кирмро нишон тед. Кани чӣ қадар аст? Ана кирм. Ана кирм ҳаст, ана кирмош. шумо дар инҷа дидесте ки ҳатто ин чӯборам партофтагием. ҳамин чӯбо мехӯрад? ҳам худаш мепусонам мехӯраш. Я чӣ хуртар занед кирма? Кирмусини Ана ҳаст ку? Ана. ин шабона мебонам. шабона бисёртар мебурад боло. Баъд ҳамаро дидем. Кирм бисёр будааст. Кирм як ду дақиқа наистода аллака таи замин меравад, а? бале. боз таги ҳам пору меравад. ҳамин кирм ҳамин поруи гов, гӯсфанд, аспро мехӯрад. Чанд фоизашро истеъмол мекунад, чанд фоизашро биёгумус карда метиҳад? 10 тонн пору, на фақат пору, ҳар он чизе ки ба пору мо омехта мекунем, мисол 10 тонн партовем, 5 тонн, 6 тонн биёгумуси тоза истеҳсол мекунем. Як баробар кам мешавад. қариб 40-50 фоизашро мехӯрад? 50 то 60% биёгумус мегирем. Метиҳад. 40% испарини мешавад. худаш чанд фоиз зиёд мешавад дар як сол як кирм? Як кирм, ду дона кирм, як пара мешавад. Як параш агар ки ба ҳамаш талаботу шароиту нигоҳубиниш хуб бошад, то 1500 донара пур мешавад. кирм мекунад? Ду дона. кирм. 1500 дона кирм мекунад. шумо аз чанд метр квадрат сар кардем ва дар қатори таҷриба зиёд чидан мо ҳаракат мекунем ки кирма бисёр накунем. Фақат биёгумус истеҳсол кардан бигирем. кирми шумо куҷо мешавад? Баъд зиёд мешавад ку? Зиёд намешавад. Дар як квадрат то 1500 то 15000 мешавад. Боқӣ дигар зиёд намешавад. Ҳамин ҳозир чӣ хеле ки дидем майда буданд. яъне ки мо инҳоро озуқа наметиҳем, тез озуқа наметиҳем ки ҳомиладор нашаванд, зиёд нашаванд. шумо аллакай омӯхта шудед. бале, не агар ки зиёд ибад кунем, мисол ҳозир мо надорем моҳи парваро, мурғ парварое ки омадаем мо харидорӣ кунем. Ба ҳамин сабаб мо фақат барои истеҳсоли биёгумус ҳаракат кардем. биёгумус чӣ фоида дорад умуман дар ҳамин парвариши сабзавоту меваҷоту неҳолҳо? биёгумус аслан ин хӯроки хокай. чӣ хеле ки инсон хӯрок мехӯрад, заминам ҳамихел ба худаш хӯрок дорад. ин хӯроки безараре ҳаст ки барои замин фоидаовар аст. вақте ки гумуснокӣ, қувватнокии замин баланд шид, хай фоидаша дигар усуша шумо худтон мефаҳмед ки чӣ. шумо таҷриба имсол дар ҷайҳун чӣ таҷрибаҳо кардед? Чӣ фоида дидан?
мо таҷриба кардем ҳозир дар лимон таҷриба кардему аз ҳисоби бевақтимон мо наметавонем мо то ҳозира ҳамин истеҳсоли биогумуса чӣ накардисем ана таҷрибо деҳқоно бисёр карданд аксарияти деҳқоно гап намезананд биогумус намедонам сабаб дар чи ҳарчи ба талабгорон лекин мо доказат кардем бисёр доказат кардем ба талабгорон успеҳ мекунед биогумуса фурӯхтан ба истеҳсоли био имсол успеҳ накардем талабгораш бисёр бале нархи биогумустон дар ҷаҳон чанд пул аст нархи биогумуси мо аслан биогумуса айрӯи қонуни қоидаи биогумус литр фурӯхта мешавад барое ки намнокай литр фурӯхта мешавад то имрӯз мо литр фурӯхтагем аксарияти даъвоҳо бисёр мешаванд чӣ мешаванд лекин забони клиентам нигоҳ мекунем агар бага килоқатӣ мо то имрӯза а 150 то 100 сомона фурӯхтем як литр чанд кило мебурад 40 кило болон 150 сомон а 150 то 100 сомона то 100 сомона бале яъне ки сорт биогумус ба сортҳо ҷудо мешавад якчанд сортҳое ҳаста ки фаҳмидам мо ҳам сорти миёнаша барои истеҳсол намудани сорти нағзаш чӣ кор кардан дар кор бисёртар нигоҳ бин кардан дар кор баъд ака сорт гуфта чира мегӯянд дар мардами мо сорта чӣ хел мефаҳмад агар элаки майда боша ҳамун хаёл мекунад ки ҳамин сорти якум ай дар асл сорти якум ҳамун биогумус ки якум бор элак мекунӣ фарқ надорад новобаста сеткаш чанд ай мақсад сеткаи калонаи майда ай ҳамун якумаш якум сорт мешавад и чизое ки мо медонем мақсад биогумусчиҳо медонанд сорти майдае ки мисли ордай ӯ аслан сорти тозаш намешавад барое ки ӯро маҷбур элак мекунанд фаҳмо акун гӯед ки ҳамин ҷа шумо дар ҳамин биогумус намнокиро чӣ қадар дошта меистед ҳар як дар тобистон саҳар бега ҳозир ҳамин температураи бода ҳавои берун ай чил боло шид саҳар бега об задан дар кор вақте ки об мезанем ҳамин қадар болои субстрат намнок шавад оби бисёри бадам намезанем лекин мо оба регулировка мекунем мо такҷа шебем рехтагем оби барзиёдатиш мебурӯяд лекин ҳаракат мекунем ки набурӯяд ванихел се кирпичи цемблок мондед чӣ дорем хали рехтагем шебем обаш так равад бале оби барзиёдатӣ мабодое ки мо ҳозир управлят кардан наметонем ки оба мабодое ки зиёд чӣ меравад дар канали дар ютуб шумо канал доред номи каналатон чи биогумуси ҷайҳун қумсангир биогумуси ҷайҳун қумсангир бале ҳамдиёрон азиз ба биогумуси ҷайҳун қумсангир дар ютуб обуна шавед оиди биогумус бисёр маълумотҳои беҳтаринро мегиред ана додари акаш хуҷаназар ба шумо якҷаҳон ташаккур ман номери рақами телефонатонро мемонам болои ин навор хоҳишмандон аз шумо биогумус харидорӣ мекунанд тайёрашро доред тайёршам дорем ман тайёр кардагӣ мондагӣ шумо дар як навигарӣ барои канали ангур ва воҳ нишон доданем якчанд навигарӣ ҳаста агар шумо дуюм навор ба ҳозир не бале шумо хоҳиш дошта бошед мо чӣ бе шумо аввал ина нишон диҳед кани як навори дига мекунем баъд барои навигарӣ чӣ нишон доданед шумо дар инҷа ана кирм бисёр будааст кани бардоред инами биогумус ай устод инами диде дар шакли гранула капролит ном дорад ин биогумуси тоза ана ҳамия агар ина хали яктар нимта и хали чизо дошта боша и органика роли торфа бозӣ мекунад дар даруни биогумус кани кирм бошо як камтар гурӯре кирми мо инам хе кирморо ҳаракат мекунем ки биогумуса тоза бихӯраву мақсад чӣ кунад аз ҳисоби чӣ кирма майда нигоҳ медорем шуд ҳамдиёрон азиз мана кирма бинед чӣ хел бисёр кирм ин кирмо поруро хӯрда нимашро хӯрда нимашро ба порӯи олиҷаноб биогумус мубаддал мекунанд мана инҷа линчода гирифта мондагӣ будааст хуҷаназари ҷураи мо бехта мондагӣ будааст барои фурӯш мана хуҷаназар охирон савол шумо дар ин навор фарқияти байни биогумус ва порӯи муқаррарӣ фарқияти биогумус камтар 40 тонна фарқияти пору ай биогумус дар сатҳи олӣ ай биогумус 10 баробари
пору ҳам қувват дора, ҳам безарар ай. Якум фарқияташ ҳамие ки поруи бисёр зарар мерасонад. Ира ҳама деҳқон ҳам медонад, ҳама медонад. Поруи мақсад нами нопусонда. Фарқияташ бениҳоят калон. Дар шакли пору витаминҳо пӯшидаанд. Дар ин шакл витаминҳо шудаанд. Мақсад ай бу надора. Мақсад порура наметавонад ки дар офисҳо истифода барад. Микроэлементҳои кадомаш бисёр аст? Микроэлементҳои поруи пусида 14 микроэлемент дорад. Ай 22 макромикроэлементҳое дорад ки фақат аз даруни кирмак 8 намудаш аз даруни кирмак пайдо мешавад ки дар дигар ҷоҳои микроэлементҳои химиявӣ дида намешавад чиз. ҳамдиёрони азиз, ман аз номи шумо ба хоҷаназар якҷаҳон ташаккур мегӯям барои як экскурсия даровардагӣ мо дар кирмхонааш. Ба шумо муваффақият. бурдбории ман рақами телефонатонро мемонам, кадом муроҷиат кард ба вай ҷавоб диҳед. Қисми дура нишон. ҳозир қисми дуаш мерем.